ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, қарор дорем дар шаҳри санкт петербург. ба диққат гӯш кунед то охира. мардуми шаҳри санкт петербург, мусалмонҳо, ғарибачаҳо, метрои приморский, кафе клоубхаус, дар ҳамин метро бародарои азиз, пага оши беплас аз соати 8 саҳар то 12. хоҳиш мекунам ғарибачаҳо, тоҷико биёе бихӯре ош. илтимос бачаҳо лайк мене, комментария хуб нависед ҳамин видео ба ҳамаи мардуми шаҳри санкт петербург биёя. бародаро хайр карданд, ба хотири худо аст, биё бизан ошаш камак касеб ку аз ҳисоби бародарои хайрхоҳ, аз ҳисоби ҳоҷи маъруф яъне соҳиби кафе, аз ҳисоби ошхонаи клоубхаус барои шумо дӯстони азиз. ошхонаи клоубхаус бошунед, оши тоҷикӣ клоубхаус номи ҳамин кафе. биёи бародаро дар хизмати шумо ҳастем. хидмам ҳамҷам дар хизматам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.